Ассалому алайкум дӯстони азиз, обуначиҳои ман. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Имрӯза влогро оғоз мекунем. Ман хостам, ки як намуд питсаи бо лаззати мулоим пазам баҳри шумо духтарон. Ана ҳамин маҳсулотҳо ба ман лозим мешавад. Ман дар описанияи видео рецепти анамин питсаро мегузорам. Духтарҳо, ба ки дар кор бошад, метавонед анамун описанияи видео ба даромада питсаи болаззат, рецепти питсаи болаззатро гиред. Ҳамин тавр дӯстони азиз, оғоз мекунем пухтупази худамонро. маҳсулотҳо барои питсаи мо. Ман хамири питсаро кати сметана ва шедрай лета мегирам. Дӯстон, шумо метавонед кати дрожам, об катиам гиред. Аз он сабабе ки мо мехоҳем, ки питсаи мо мулоим шавад, хамираш резонак шавад камтар. Барои ҳамин сметана кати шедрай летаро истифода мебарам. Ана барои болояш бошад майонез, кетчуп, шампиньоны, бандуэл, кукуруз, ана ҳамин сири моцарелла ва дута помидор. Шумо метавонед дар болояш боз болгарский гузоред ё ин ки колбаса низ гузоред мешавад. Дӯстон, ман аз шедрая лета 80 граммаша гирифтам. дар ҳамин шедрая лета грамм худаш нишон додагӣ 80 граммаша гирифтам. Баъд орд аз орд тёрка карда хушрӯ ҳамун масларо об мекунем, аз тёрка гузаронда, то ин ки ҳамаи ҳамон масла даруни ҳамин ордба мулоим шавад. Дӯстон, ва баъдан ним қошуқча намак меандозем, боз ним қошуқ разрихитель. Анами ҳамашро гирифта боз даруни ордба мулоим карда як то сметана, як пачка сметанаи майдаи файзи расул. Файзи расул беҳтарин сметана аст. Дӯстон, боз дигар намудҳо ҳастанд, лекин барои питсаи ман именно ҳамин сметана ба мазза мекунад. Шумо метавонед ҳамин сметанаи файзи расулро истифода баред. Ана ҳамаи ҳамин маҳсулотҳоро омехта карда як хамирча мешавад. Хамирчаро печонда, дӯстон, дар пакет мегузоред, 30-40 дақиқа дар холодильник истад. Ана дӯстони азиз, то 30-40 дақиқа хамири мо дар холодильник меистад. Ҳамаи маҳсулотҳои дар болои питса мемондагиамонро омода кардем. 30-40 дақиқа гузаштааст. Ҳоло аз пакет мебарорему хамирро ба ду тақсим мекунем. Ва дар раванди видео мебинед, ки ман чӣ хел болояшро боз ороиш медиҳам.
ана дӯстони азиз, ман дар болои питса аз майонез томатно истифода бурдам. Шумо метавонед шашлычный ё ин ки фарқаш нест кадом намуди кетчуп дошта бошед метавонед истифода баред, ё ки танҳо оби помидорро истифода баред мешавад. Томатный соус ҳаст, вай истифода баред мешавад. Баъд камтарак майонезам омехта мекунем барои тамаш маззааш хуб шавад. Ман бисёртар болошба мекунам ки хамир хел сочный шавад, обакӣ шавад. Ва баъдан помидорро монда ороиш медиҳем. Шампиньонеро ман гирифта шампиньони бандуэл аз замун продукцияи бандуэлро истифода мебарам. Боз дигар намудош ҳам ҳаст, лекин барои питса ҳамин танҳо ҳамин аз бандуэл ба мазза аст. Баъд аз болояш шампиньонеро ду тақсим карда ороиш медиҳем ва баъдан бандуэл, кукуруз. Агар бисёртар кукуруз монед боз ҳам ба мазза мешавад. Барои он ки ин ҳама маҳсулотҳои обакӣ аст, дар болои хамир монед обҳояш баромада дар вақти пухтанаш боз ҳам болаззат мешавад, хеле мулоим мешавад. Дӯстон, чӣ хеле ки шумо ба гуфтам хамири дрожкати гирифтан ин нисбат ба хамире ки ман ҳозир кати шедрая лета гирифтам сахттар мешавад, чунки ман пешпухтагӣ ҳастам. Дӯстон, лекин ҳамин шедрая лета кати сметана беҳад мулоими болаззат мекунад. Метавонед пухта бинед. маҳсулотҳояшам на он қадар қимат аст. Барои ҳаррӯза истифода бурдан пухтан пулаш на он қадар қимат аст. Дӯстон, ва баъдан сири моцарелларо аз тёрка гузарондагӣ будем. бисёртар сир кунед, боз ҳам хел маззааш беҳтар мешавад. Дӯстон, ман сири моцареллаи сафеди чоркунҷаро истифода мебарам. Боз сафеди круглый ҳаст, вайаш на он қадар хуб, вай сахттар аст. Барои ҳамин ҳамин моцарелла чоркунҷа беҳад бомазза. Пешакӣ духовкаро 200 ба мондагӣ будем, гарм шуда истодагӣ буд. Ана ҳозир бошад мегузорем ягон аз 200 камтар пасттар мекунед то ягон 15-20 дақиқа меистад. Дӯстон, ана инҷо бошад дуюм хамирашро ҳозир мекушоем. Дӯстон, барои дуюм хамир мо кетчуп истифода намебарем, барои ин ки яктаи мо кетчуп намехӯрад. ана ҳаминашро ҳам ранги пештара ороиш дода ҳамвор карда хамирро дар духовка мегузорем. ана дӯстони азиз, питсаи мо ҳоло омода шудааст. ана ҳозир камтар меистад, хунук мешавад. ана гирдоша дӯстони азиз ҳатман сливочное масло кунед, мулоим мешавад ва баъдан онро бурида дар тарелкаҳо мегузорем. дӯстони азиз, беҳад болаззат питса шудааст. хамирашам беҳад мулоим аст.
аз бӯяш маълум ки беҳтарин питса шудааст. Пас шумо низ тавсия медиҳам духтарон аз ҳамин рецепт истифода баред, пушаймон намешавед ва хамираш беҳад мулоим аст. Ана мо буридем, дар тарелка гузоштем дӯстон. Аллакай хунук нашуда ҳама ҷамъ шудааст ки тезтар питсаро хӯрем гуфта беҳад болаззат аст. ана инҷо бошад як оши палови миллӣ кардем, ҳамроҳи як салатчаи помидорӣ. дӯстони азиз, баъд аз истеъмол кардани чунин хӯрокҳо ман хостам ки як коктейли болаззати мевагӣ тайёр кунам. Албатта дӯстони азиз, блендери ман ҳаст. имрӯз чото кор накард сост, барои ҳамин ман хостам қати миксер тайёр кунам. Миксер катя мо омода карда метавонем дӯстон. Ба мо анамин сливки петмол лозим мешавад, ана аз гӯшонои молоко, 3 та банан, баъд камтар апелсин. ана ҳозир мо петмолро рехта, баъд 3 қошуқ ё 2,5 қошуқи калон с гӯшони молоко меандозем, баъд хушрӯ миксер мекунем ва баъди вай ҳамаи ҳамон меваҳое ки дорем ҳамроҳ карда омехта карда миксер мекунем. Як коктейли болаззат омода мешавад. мана дӯстон тайёр шудааст. ҳозир ҳамаашро дар стаканҳо гирифта ба шумо нишон медиҳам. раҳмати калон барои дастгириятон дӯстони азиз, апаҷоно, хоҳарҷоно. лайк монданро фаромӯш накунед. ҳатман комментария нависед. ягон фикрҳо дошта бошед ҳатман нависед, ман ҷавоб медиҳам. боз як бори дигар раҳмати калон барои дастгириятон. ҳамеша миннатдор ҳастем. То влогҳои дигар хайр.